фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ба эҳтиёт рухсат додани хизматшони ҳарбӣ ки муҳлати муқарраргардидаи хизмати ҳарбиро адо намуданд ва даъвати навбатии шаҳрвандони солҳои таваллуди 1997-2006 ҷумҳурии тоҷикистон ба хизмати ҳарбӣ мутобиқи моддаи 7 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи мудофиа фармон медиҳам. хизматшони ҳарбӣ ки муҳлати муқарраргардидаи хизмати ҳарбиро адо намуданд моҳҳои октябр-ноябри соли 2024 аз сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон, қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон, гвардияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон, қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон, қушунҳои мудофиаи граждании Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, бригадаи посбоникунандаи сараёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон, батальони кишоварзии агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба эҳтиёт рухсат дода шавад. моҳҳои октябр, ноябри соли 2024 шаҳрвандони ҷинси марди то рӯзи даъват ба синни 18 расида, инчунин шаҳрвандони синни калонтари ҷумҳурии тоҷикистон ки ҳуқуқи ба таъхир андохтани муҳлати даъват ё озод будан аз даъват ба хизмати ҳарбиро надоранд, барои хизмат ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон, қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон, гвардияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон, қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон, қушунҳои мудофиаи граждании Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, бригадаи посбоникунандаи сараёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон, батальони кишоварзии агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон даъват карда шаванд. вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон, раисони комиссияи даъватии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳо, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳо бо иштироки намояндагони мақомоти амният ва корҳои дохилӣ даъвати шаҳрвандонро аз ҳисоби интихоби дақиқи даъватшавандагон ба қушунҳои сарҳадӣ, гвардияи миллӣ ва қисмҳои ҳарбии таъиноти махсус бо дар назардошти хусусиятҳои хоси хизмат дар ин воҳидҳо ва дар навбати аввал пуррагардонии онҳо амалӣ намоянд. раисони шаҳру ноҳияҳо якҷо бо комиссариятҳои ҳарбӣ бо мақсади амалӣ намудани муқаррароти моддаи 34 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ӯҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ даъвати муташаккилонаи шаҳрвандонро ба хизмати ҳарбӣ бо дарки масъулият ба роҳ монанд. вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон, Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон омодагӣ ва рафти даъвати шаҳрвандонро ба хизмати ҳарбӣ ба таври васеъ инъикос намуда, хизмати ҳарбиро ҳамчун вазифаи муқаддаси ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон тарғиб намоянд. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон барои муоинаи назорати тиббии даъватшавандагон ки аз ҷониби комиссариятҳои даъватии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳо, шаҳри Душанбе, шаҳр ва ноҳияҳо даъват шудаанд, табибону мутахассисони ботаҷрибаро сафарбар намоянд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 27 августи соли 2024